همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон мустақиман манзуротон мегардонем. 11 апрел президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба президенти ҷумҳурии социалистии Вьетнам муҳтарам То Лам барқияи табрикӣ ирсол намуданд, ки дар он омадааст: ҷаноби олӣ, сарфарозам ки шуморо ба муносибати интихоб шуданатон ба ҳайси президенти ҷумҳурии социалистии Вьетнам сидқан табрик намоям. интихоби шумо ба ин маснади олӣ дастгирии васеи ҷомеаро аз сиёсату ташаббусҳои стратегии шумо ки ба рушди ҳамаҷонибаи сиёсиву иҷтимоӣ ва иқтисодии кишваратон нигаронида шуданд, боз ҳам тасдиқ мекунад. бовар дорам, ки таҳти роҳбарии шумо Вьетнами дӯст дар роҳи рушди устувор дар оянда низ ба дастовардҳои чашмрас ноил шуда, мақому манзилати худро дар арсаи байналмилалӣ таҳким хоҳад бахшид. тоҷикистону Вьетнамро анъанаҳои деринаи дӯстӣ ва муносибатҳои ҳамкории судманд дар қолабҳои гуногун ба ҳам мепайванданд. мо ҷонибдори таҳкиму тавсеаи шарикӣ ва робитаҳои байнидавлатии ду кишвар дар ҳамаи соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн мебошем ва аз дурнамои он хушбин ҳастем. омодагии инҷонибро ҷиҳати пешбурди ин раванд аз ҷумла тавассути муколомаи созандаи байнидавлатӣ дар сатҳи олӣ изҳор менамоям. ба шумо сиҳатмандии комил ва дар фаъолияти давлатиятон комёбиҳо, ба мардуми дӯсти Вьетнам сулҳу субот ва рифоҳу шукуфоии пойдор орзумандам. нерӯгоҳи барқиёбии Роғун қалби энергетикии Тоҷикистон. аз қуллаҳои кӯҳ то хонаҳои мардум он нуру гармӣ мебахшад ва орзуҳоро ба воқеият табдил медиҳад. Роғун нуре ки фардоро месозад. хизмати ҳарбӣ нишони мардонагӣ ва садоқат ба ватан, ҳифзи сарҳад кафили сулҳу субот. сарбозон бо иродаи қавӣ оромии миллатро пос медоранд. ватанро ҳифз кардан қарзи муқаддас аст. созандагӣ роҳи ободии ватан ва пешрафти миллат. бо меҳнати содиқона ва нияти нек ҳар гӯшаи кишвар ба макони рушду шукуфоӣ табдил меёбад. созандагӣ бунёди фардои дурахшон. кишоварзӣ сарчашмаи фаровонӣ ва неъмати рӯзгор. бо заҳмати деҳқон замин ҳосил медиҳад ва дастархони мардум пурфайз мегардад. оғози корҳои саҳроӣ қадами муҳим ба сӯи фаровонии кишвар. либоси миллӣ ва урфу одатҳои тоҷикон оинаи таърих, фарҳанг ва ҳуввияти миллатанд. либоси миллӣ ифтихори тоҷикон ва рамзи фарҳанги воло. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. нерӯгоҳи барқиёбии Роғун яке аз бузургтарин ва муҳимтарин иншооти гидроэнергетикии кишвар ба ҳисоб рафта дар таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар ва рушди устувори иқтисодӣ нақши калидӣ дорад. ин шабу рӯз дар иншооти муҳими энергетикии кишвар нерӯгоҳи Роғун корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ва риояи меъёрҳои баланди техникӣ вусъат дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо. нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз бузургтарин лоиҳаҳои гидроэнергетикӣ дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. иншооте ки на танҳо рамзи истиқлолияти энергетикии Тоҷикистон аст, балки намунаи истифодаи технологияҳои пешрафтаи муҳандисӣ низ мебошад. яке аз маконҳое ки инҷо таваҷҷӯҳи мутахассисони ҷаҳони муосирро ҷалб кардааст, сарбанд мебошад, ки бузургтарин сарбанд дар нерӯгоҳҳои обӣ маҳсуб мегардад. корҳои хобонидани маводи шағалзамин дар такядевори поёнӣ дар сатҳҳои 1128 метр, 1136 метр аз сатҳи баҳр ва призмаи такядевори болоии сарбанд дар сатҳи 1136 метр, 1145 метр идома ёфта, дар моҳи март дар ҳаҷми 961986 метри мукааб
мавод хобонида шуд. Корҳои сементатсияи пардаи оббанд дар паҳлӯи чапи ядрои сарбанд аз сатҳи 985 метр то 1110 метр идома дошта, дар соҳили чап аз 206 адад чоҳ ва дар соҳили рост 269 адад чоҳ парма ва сементатсия карда шуд. Дар мавзеи камераи дарвозаҳои нақби сохмонии қабади чорум корҳои нақбкунӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ пурра иҷро шудааст. Дар бинои идоракунии дарвозаҳои асосии мавзеи душохаи нақби сохмонии қабади чорум корҳои нақбкунӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ пурра иҷро шудааст. корҳои бетонхобонӣ, арматурбандӣ ва сементатсионӣ бошад. аз ҳаҷми умумии 7292 метр мукааб то кунун 2572 метр мукааб иҷро шудааст. тибқи лоиҳа корҳои мустаҳкамнамоии баромадгоҳи нақби сохмонии қабади чорум бо назардошти баромадгоҳҳои дигари нақбҳои обпартоӣ дар оянда сохташаванда дар соҳили рост бунёд мегардад. ва айни ҳол дар ин иншоот корҳои заминӣ, анкергузорӣ, симтурбандӣ ва бетонпӯшӣ идома дорад. бо мақсади ба истифода додани иқтидорҳои навбатӣ дар толори мошинҳо аз ҷониби масъулини нерӯгоҳ як қатор тадбирҳо андешида шуда истодааст. бо ҳамин мақсад айни замон дар кратери агрегати чорум сатори турбина бо вазни умумии 269 тонна, камераи спиралӣ бо вазни умумии 200 тонна гузошта шуда васфу насб ва марказгузории онҳо ба анҷом расонида шудааст. рӯпӯши металлии шахтаи турбина ба болои камераи спиралӣ гузошта шуда арматурбандӣ ва бетонхобонии атрофи камера ба анҷом расидааст. дар дохили нерӯгоҳ турбинаҳои пуриқтидор насб шудаанд. ҳар як турбина метавонад садҳо мегаватт нерӯи барқ истеҳсол кунад. ин технология имкон медиҳад ки аз захираҳои об самаранок истифода бурда шавад. ҳамзамон идоракунии нерӯгоҳ бо системаҳои рақамии муосир анҷом дода мешавад. бо ёрии онҳо муҳандисон метавонанд ҳар як равандро дар вақти воқеӣ назорат кунанд ва амнияти корро таъмин намоянд. яке аз дастовардҳои муҳандисӣ сохмони нақбҳои азим дар зери кӯҳҳост. ин нақбҳо обро ба турбинаҳо равона мекунанд ва кори мунтазами нерӯгоҳро таъмин месозанд. бо назардошти мавқеи табиии минтақа дар Роғун технологияҳои махсуси зидди заминларза истифода мешаванд. системаҳои мониторинг ҳар гуна тағйиротро сабт мекунанд. ҳамзамон ба ҳифзи муҳити зист диққати махсус дода мешавад. технологияҳои назорат имкон медиҳанд ки таъсири нерӯгоҳ ба табиат кам карда шавад. Роғун на танҳо як нерӯгоҳ, балки намунаи пешрафти илм ва техника мебошад. ояндаи энергетикии кишвар маҳз бо чунин технологияҳо таъмин мегардад. با مقصد سازوار استقبال نمودن جشن 35-سالگی استقلال دولتی در ناحیه وسه بنیاد 408 انشاءات گوناگون تعیینات نقشه گذاری شده تا کنون 95% نقشه پیش بینی شده تامین شده است. یعنی باشندگان این گوشه دیار با مقصد شایسته استقبال گرفتن جشن استقلال دولتی دست به کار بوده. نتیجه ها را در این سمت افزون می نمایند. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. تو سال 2022 یعنی تا آغاز دوره تطبیق‌شوی لایحه انشاءات بنیادشونده به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه وسه از همه بینای بسیار قبطه تا 4 آشیانه بود. اکنون دوام 5 سال اخیر در نتیجه سرعت بخشیدن کارهای ساختمانی شماره انشاءات بنیادشونده افزایش یافته تا 16 آشیانه بنیاد گردیده ایستاده است که این همه ثمر از استقلال دولتی و بهبود یافتن سطح نیکوحوالی مردم میباشد. با توجه به روند بنیادکاری ها در قیاس با 5 سال پیش سیمای ناحیه واسه با پدید آمدن دیگرگونی های بهتری چشمرس تفاوت کلی پیدا نموده است. سرعت بخشیدن روند کارهای ساختمانی، وسعت تدبیرهای آبادانی، تأسیس جایهای نوی کاری، افزایش حجم استحصالات و به مراتب بهتر گردانیدن سطح نیکوحوالی ساکنان در ناحیه از اقدامهای مهم و شایسته مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه محسوب می‌یابد که در پرتو تشبس‌های حکومت مملکت و دستگیری و غمخوری‌های به واسطه راهبر دولت محترم امامعلی رحمان تطبیق می‌گردند. هدف اساسی با چنین سرعت و صفت بلند جریان یافتن کارهای بنیادی در دایره استقبال شایسته جشن 35 سالگی استقلال دولتی با فراهم ساختن شرایط ارزنده تحصیل محصلین، کار و خدمترسانی در بخش‌های مختلف خواجگی خلق ناحیه و تامین زندگی شایسته مردم نگرانیده شده است. عملی شوی نقشه تأسیس کرده برای مردم بهبودی آورده شده است که جایهای کاری نو تأسیس شده است. رشد استوارها تامین گشته ایستاده است. شرایط در همه ساحه‌ها خوبتر و بهتر شده ایستاده است.
ҳама иншоотҳои истифода додашуда барои беҳбудии зиндагии мардум мебошад. То имрӯз 388 иншоот мавриди истифода қарор дода шудааст. ин ҳам бошад 95% дар бар мегирад. бахша ба соли вусъат додани корҳои ободонии созандагӣ мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳияи вусъат тасмим гирифтааст ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақша чорабиниро ба 450 адад иншоот расонад ки ин 110% дар бар мегирад. омодагӣ ба ҷашнҳои миллӣ дар сатҳи баланд идома дорад. طبق اطلاع در ناحیه واسع 70% انشاءات بنیادشونده جشنی با سهمگذاری صاحبکاران وطنی عملی شده ایستادند که از توجه و دستگیری‌های حکومت مملکت نسبت به صاحبکاران و رشد فعالیت صاحبکاری درک می‌دهد. با نظرداشت رشد و پیشرفت همه ساحه‌ها انشاءات بنیادشونده جشنی مربوط به ساحه‌های گوناگون میباشد. از جمله بیمارخانه، مرکزهای تشخیصی و طبابتی، مرکزهای سلامتی، مؤسسه‌های تعلیمی، انشاءات فرهنگی و ورزشی، کارخانه‌های صنعتی، مهمانخانه، مرکزهای سودا و خدمترسانی، باغ و گلگشت‌ها، ساختن راه و پل‌ها و ده‌ها انشاءات دیگر تعیینات گوناگون با فراهمسازی امکانات معاصر و صفت بلند جوابگو به طلبات زمان بنیاد گشته ایستادند. با عملی ساختن تدبیرهای سازنده و کبودیزارنمایی اطراف اداره و تشکیلات، خانه‌های استقامتی، کوچه و محل و صحن باغ و گلگشت‌ها در برابر زیبایی حسن ظاهری، اینچنین شرایط و امکانیت‌های مساعد سیر و فراغت برای ساکنان و مهمانان مهیا گردیده است. وابسته به تجدید و بنیاد راه‌های اتومبیلگرد در ناحیه واسع، دوره به دوره اقدام‌های سازنده و تدبیرهای مؤثر عملی گشته، این عامل بر رشد دیگر ساحه‌ها در ناحیه زمینه مساعد را فراهم ساخته است. ساکنان جماعت دهات میرعلی آباد ناحیه با شکرگزاری از دوران صاحب استقلالی کشور و با افتخار از ثبات و آرامی مملکت، سهمگذاری در آبادی محل را وظیفه مقدس، عمل شایسته و مایه سرفرازی می‌دانند. در دایره آمادگی‌ها به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در حدود دهه‌های جماعت 17 کیلومتر راه‌های محلی منفرج گردیده با سهم ساکنان و صاحبکاران وطنی این روند با مرام ادامه دارد. آینده نیز بهر باز هم تامین شرایط مساعد فعالیت در ساحه‌های گوناگون و زندگی بهتر برای ساکنان در ناحیه، عملی سازی هدف‌های بنیادکارانه ادامه یافته، مرحله به مرحله نشاندادها در این سمت افزون گشته ایستاده است. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه واسع، اخبار. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айнӣ корҳои ободониву сохтмонӣ бо маром идома дорад. ҳоло дар деҳаи Фатмеви ноҳия сохтмони муассисаи нави таълимӣ барои 420 нафар хонанда ҷараён дошта, он дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлоли давлатӣ мавриди истифода қарор дода мешавад. гузориш дар ин хусус. дар дораи сиёсати созандаву бунёдкоронаи давлату ҳукумат ва омодагиҳо ба истиқболи ҷашни фархундаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи айнии корҳои ободониву созандагӣ бо маром идома доранд. яке аз чунин иқдомҳои муҳим бунёди муассисаи нави таълимӣ дар деҳаи Фатме ба ҳисоб меравад, ки барои 420 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. сохтмони мактаб аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди парасту роҳандозӣ гарида, имрӯзҳо корҳои сохтмонӣ дар он бо суръати баланд ҷараён доранд. дар муассисаи таълимии нав синфхонаҳои барҳавову равшан, утоқҳои махсуси фаннӣ аз ҷумла барои омӯзиши фанҳои дақиқ, синфхонаҳои компютерӣ, китобхона ва дигар шароити муосири таълим фароҳам оварда мешаванд. ба гуфтаи масъулон, ҳангоми сохтмон бо сифати масолеҳ ва мутобиқати иншоот бо меъёрҳои муосир диққати махсус дода мешаванд. бо мавриди истифода қарор гирифтани мактаби нав, мушкилоти норасоии ҷойҳои нишаст ва шароити номусоиди таҳсил дар деҳа пурра бартараф хоҳад шуд. сокинони деҳаи Фатмев аз бунёди чунин иншооти муҳим изҳори қаноатмандӣ намуда, онро нишонаи таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ба соҳаи маъриф ва ояндаи фарзандони худ медонанд. ба гуфтаи онҳо, таъмини шароити хуби таҳсил заминаи асосии тарбияи насли босаводу ватандӯст мебошад. айни замон даҳҳо нафар сохтмончиён дар иншоот фаъолият дошта талош доранд, ки корҳои сохтмониро бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонанд. пешбинӣ мегардад, ки мактаби нав дар арафаи ҷашни истиқлол
ба истифода дода мешавад. бунёди чунин муассисаҳои таълимӣ далели равшании сиёсати маорифпарваронаи давлату ҳукумат буда қадами устувор дар роҳи баланд бардоштани сатҳи донишандӯзии насли наврас ва таъмини ояндаи дурахшони кишвар маҳсуб меёбад. аз Сомиддин Ғиёссода, Ноҳияи Айнӣ, Ахбор. бо саъю талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ҷашни байналмилалии Наврӯз дар арсаи байналмилалӣ ҷойгоҳи арзанда пайдо намуда, ҳамчун мероси гаронбаҳои фарҳанги башарият эътироф шудааст. ҳоло ин ҷашни зебоӣ, хӯрамӣ ва шукуфоӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар идома дорад, ки аз раванди баргузории он ҳамкорони мо гузориш омода карданд. таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз дар агентии захираҳои моддии давлатии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсохторҳои он бо риояи суннатҳои миллӣ ва дар фазои тантанавӣ баргузор гардида, бозгӯи эҳтиром ба арзишҳои фарҳангии ниёгон ва сиёсати фарҳангпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсуб меёбад. ин иқдом ҳамчун унсури муҳими таҳкими худшиносӣ ва густариши фарҳанги миллӣ арзёбӣ мегардад. дар доираи чорабинӣ намоиши хони наврӯзӣ бо рамзҳои суннатӣ аз ҷумла ҳафтсину ҳафтчин, анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти нониву қанодӣ ва сангҳои қиматбаҳои кӯҳҳои Бадахшон аз ҷониби кормандони корхонаҳои зерсохтори агентӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ пешниҳод гардид. мазмуни намоиш гуногунрангии фарҳангӣ ва имкониятҳои захиравии минтақаҳоро инъикос намуда, саҳми онҳоро дар рушди иқтисодию фарҳангии кишвар нишон дод. зимни боздид аз намоишгоҳ масъулини агентӣ сатҳи омодагӣ ва мазмуни пешниҳоди иштирокдоронро мусбат арзёбӣ намуда, аҳамияти таҷлили ҷашни Наврӯзро дар таҳкими ваҳдати миллӣ ва боло бурдани маърифати ҷомеа таъкид карданд. ҳамзамон нақши калидии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва муаррифии ҷашни Наврӯз дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун дастоварди муҳими сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсус таъкид гардид. ҳамчунин дар доираи чорабинӣ барномаи фарҳангии рангин аз ҷониби ҳунармандон бо иҷрои суруду таронаҳои тараннумкунандаи баҳору Наврӯз пешкаши ҳозирин гардида, ба фазои идона шукӯҳи хос зам намуд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе ҷашни байналмилалии Наврӯз бо риояю анъанаву суннатҳои некаш таҷлил гардид. ҷашнгоҳ бо тамоми унсурҳои ҷашни Наврӯз аз қабили намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ, расму оинҳои миллӣ ва дастурхони идона бо сабзаи суманак ва ҳафтсину ҳафтчин ки рамзи фаровонӣ, баракат ва эҳёи табиат мебошад, бо зебогии хос ороста шуда буд. ҳамзамон намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чакаандӯзӣ, гулдӯзӣ ва дигар анъанаҳои қадима таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. Наврӯз ҳамчун ҷашни таърихӣ ва маънавӣ дар таҳкими сулҳу субот, ҳамдигарфаҳмӣ ва густариши арзишҳои волои инсонӣ нақши муассир дорад. расму оинҳои он фарҳанги ғанӣ ва тамаддуни қадимаи тоҷиконро инъикос менамоянд. зимни баргузории чорабинии идона таъкид гардид, ки Наврӯз ҳамчун ҷашни бостонӣ ва мероси гаронбаҳои ниёгон рамзи эҳёи табиат, сулҳу ваҳдат, дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмӣ мебошад. бо шарофати сиёсати фарҳангпарваронаи роҳбарияти давлат Наврӯз мақоми байналмилалӣ касб намуда, имрӯз дар сатҳи ҷаҳонӣ ҳамчун ҷашни умумибашарӣ эътироф гардидааст. сипас барномаи рангини идона бо иштироки ҳунармандон рангоранг ва хотирмон доир шуд. сурудҳои ватандӯстона, рақсҳои суннатӣ ва саҳнаҳои театрӣ аз анъанаҳои наврӯзӣ диққати иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. баъри ташвиқу тарғиби анъанаҳои неки ниёгон ва муаррифии фарҳангу ҳунари халқи тоҷик, ҳамасола дар мамлакат ҷашнвораҳои бошукӯҳи байналмилалӣ, фестивалу озмунҳои ҷумҳуриявӣ, конфронсу симпозиумҳо ва дигар тадбирҳо амалӣ карда мешавад. баргузории фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ як матову садранг ва озмуни ҷумҳуриявии кадбони беҳтарин аз тадбирҳои асили гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ буда, ҳадафи он баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори ватандорӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳангу адабиёт, расму оинҳои милливу мардумӣ ва ба ин васила муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик мебошад.
ба хотири натиҷагирӣ аз ин озмунҳо дар маркази фароғатии хуррамшаҳри ноҳияи Дағара чорабинии бошукӯҳ баргузор карда шуд. тарроҳон ва бонувону ҷавондухтарони хушзавқ аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва муассисаҳои таълимии ноҳия маҳсули дастранҷи хешро ба намоиш гузошта ҳунари волои зани тоҷикро муаррифӣ намуданд. дар намоишгоҳ якчанд намунаи ин санъати бостонии тоҷикон аз қабили либосу лавозимоти рӯзгор, курта, сӯзанӣ, болишт, тоқӣ ки бо нақшҳои гуногун оро дода шуда буданд, пешкаши масъулину меҳмонон гардид. озмуни ҷумҳуриявии катбонои беҳтарин ки ҳадафаш тарғиб, эҳё ва ҳифзу нигоҳдошти беҳтарин суннатҳои миллии ниёгон дар самти омода намудани хӯрокҳои миллии маҳаллӣ, таомҳои муосир, баланд бардоштани завқи катбоногӣ ва ҳунари дастархонороӣ мебошад, дар ин самт низ бонувони ноҳия фаъол буданд. масъулин зимни баромад зикр намуданд ки фарҳанги миллӣ ташаккулдиҳандаи тарбияи ахлоқию эстетикии ҳар як қавму миллат ба шумор рафта дар баланд бардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ ва ватандӯстию маърифатпарварӣ, пешрафти кори таълиму тарбия дар байни ҷавонон нақши ҳалкунанда мебозад. хушбахтона дар замони соҳибистиқлолии кишвар тарғибу ташвиқи фарҳанги миллӣ беҳтару хубтар шуда, имкониятҳои зиёде дар муаррифии он аз ҷониби ҳукумати мамлакат роҳандозӣ шудааст. сипас дар вазъияти тантанавӣ беҳтарин тарроҳону ҳунармандон ва катбонҳое ки дар озмунҳои болозикр ва тантанаи чорабиниҳои наврӯзи байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда ҳунари волову асили бонуи тоҷикро муаррифӣ намуданд, бо ифтихорномаву тӯҳфаҳои мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии ноҳия қадршиносӣ гардиданд. дар охири чорабинӣ иштирокчиён зери суруду таронаҳои дилнишини аҳли фарҳанг то шомгоҳон фараҳу шодмонӣ намуданд. дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ҷашни байналмилалии наврӯз аз ҷониби кормандони соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон бо шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил гардид. чорабинии идона дар фазои шодиву нишод, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва арҷгузорӣ ба анъанаҳои неки наврӯзӣ баргузор шуд. дар доираи таҷлили наврӯз баргузории бозиҳои варзишӣ, омода намудани хӯрокҳои миллии баҳорӣ, оростани хони наврӯзӣ ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби кормандони маркази назорати давлатии санитариву эпидемиологӣ, муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаи марказӣ ва дигар сохторҳои соҳа дар сатҳи баланд ва ҷолиб ташкил гардид. ин иқдомҳо на танҳо ҳусни идонаро афзуданд, балки рӯҳияи ҳамдиливу ҳамбастагиро миёни кормандони соҳа тақвият бахшиданд. дар ин замина дар муассисаҳои тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ноҳия низ корҳои ободонӣ, тозагӣ ва беҳдошти муҳити зист роҳандозӣ гардида, саҳми кормандон дар рушди муҳити солим назаррас арзёбӣ шуд. ҳамзамон ба ифтихори ҷашни наврӯзи байналмилалӣ як қатор кормандони фаъолу намунавии соҳа барои фаъолияти пурсамар бо сипоснома ва ифтихорномаҳо қадршиносӣ гардиданд. барномаи фарҳангии рангин ки аз таронаҳои дилнишини баҳорӣ ва сурудҳои тараннумгари наврӯз иборат буд, ба чорабинӣ шукӯҳ шаҳомати хоса бахшида, ҳисси шодиву фараҳ ва ифтихори миллӣ дар қалби иштирокчиёнро бештар намуд. дар ташкилоту муассиса ва деҳу рӯстаҳои шаҳри норак то ҳанӯз ин ҷашн идома дошта, сокинон фараҳу шодмонӣ доранд. омӯзгорону муҳассилини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 шаҳри норак наврӯзро бо омодагии хубу иҷрои суннату анъаноташ ҷашн гирифтанд. ба хотири гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ, пешгирии бегунапарастӣ ва тарғибу ташвиқи либосҳои миллӣ, духтарону бонувони ин муассиса бо бабар намудани либосҳои миллии чакан ва атласу адрас чорабинии имрӯзаро зинати хоса бахшиданд. дар гӯшаи дигари ҷашнгоҳ хонандагон мусобиқаву бозиҳои гуногуни варзишӣ аз қабили арғамчинкашӣ, дастхобонӣ, вазнбардорӣ, гӯштингирӣ ва дигар бозиҳо ташкил намуда, ҳамзамон дастовардҳои варзишиашонро ба меҳмонону масъулин муаррифӣ намуданд. ҳунарҳои катбоногӣ ва анъанаву маросимҳое ки мардуми тоҷик дар ҷашни наврӯз иҷро менамоянд, хонандагони синфҳои поёнии ин муассисаи таълимӣ бо маҳорати баланд пешкаши масъулӣ намуда баҳои баланд гирифтанд. гуфта шуд ки ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат буда, инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд ва бо ҳама рукнҳояш наврӯзро ҷашн мегиранду орӣ аз кинаву адоват корҳои саҳроиро рушд бахшида ба зиндагии шоиста талош менамоянд. хонандагон дар қисмати дигари ин чорабинӣ бошукӯҳ сурудҳои ватандӯстона ва ҷашнӣ, рақсу саҳнаҳои ҷолиб ки анъана ва расм оинҳои неки ниёгонро инъикосгар буд, бо рангу ҷило ва санъати баланд пешкаши ҳозирин гардонида шуд.
дар ноҳияи рӯдакӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. Тадбири идона дар фазои зебову дилфиреби боғи фарҳанги фароғатии ноҳия сурат гирифта, меҳмонон ва сокинонро бо рангорангии гулҳо ва ороиши нотакрори муҳити атроф мафтун намуд. Дар фестивал намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, ҷамоатҳо, фаъолон ва дигар шахсони расмӣ иштирок намуда аз намоиши гулҳо ва дастовардҳои гулпарварони маҳаллӣ дидан карданд. Иштирокчиён бо пешниҳоди гулҳои лолаи гуногун ранг, композитсияҳои зебои гулҳо ва барномаҳои фарҳангӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд. Ҳамзамон барномаҳои рангини консертӣ бо иштироки ҳунармандони маҳаллӣ ба чорабинӣ ҳусни тоза бахшид. Таъкид гардид, ки баргузории чунин фестивалҳо дар доираи таҷлили Наврӯз ба рушди фарҳанги миллӣ, эҳёи анъанаҳои неки ниёгон ва тарбияи завқи зебоипарастии ҷомеа мусоидат менамояд. Ҳамчунин зикр шуд, ки чунин иқдомҳо ба ободу зебо гардонидани муҳити зист, ҷалби ҷавонон ба корҳои созандагӣ ва тақвияти ҳисси ватандӯстӣ заминаи мусоид фароҳам меоранд. Фестивали сайри гули лола боз як гувоҳи равшани эҳтиром ба табиат ва арҷгузорӣ ба арзишҳои миллии мардуми тоҷик арзёбӣ гардид. дар хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни байналмилалии наврӯз ки яке аз кӯҳантарин ва пуршукӯҳтарин ҷашнҳои миллӣ ба ҳисоб меравад, бо иштироки кормандони сохторҳои он дар фазои идона ва шукӯҳ шаҳомат таҷлил гардид. бо пайки наврӯзӣ оид ба анъанаҳои суннатҳои деринаи наврӯзӣ ва ҷойгоҳи он дар таҳкими дӯстиву рафоқат, худшиносии миллӣ ва ваҳдату ҳамбастагии халқҳо суханронӣ гардида зикр шуд, ки наврӯз ҳамчун ҷашни бостонӣ рамзи эҳёи табиат, оғози зиндагии нав ва пайванди устувори наслҳо бо арзишҳои асили миллӣ имрӯз таҳким ёфтааст. Бояд гуфт, ки бевосита бо ибтикори пешрои миллат наврӯз ба як падидаи ҷаҳонӣ табдил ёфта имрӯз дар кишварҳои гуногуни олам мутантан таҷлил мегардад. Ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддии башарият ворид гардидани наврӯз низ далели равшани арзишмандии он дар арсаи байналмилалӣ мебошад. санъаткорони шинохтаи кишвар бо барномаи рангини консертӣ хотири ҳозиринро болида гардонида ба чорабинӣ рӯҳу илҳоми тоза бахшиданд. ҳамчунин бахшида ба ҷашни наврӯз миёни кормандони хадамот мусобиқаҳои варзишӣ аз рӯи намудҳои шоҳмот, шашка, бандкашӣ ва вазнбардорӣ баргузор гардида ғолибон бо диплом, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. либоси миллӣ яке аз муҳимтарин унсурҳои фарҳанг ва ҳуввияти ҳар як миллат ба ҳисоб меравад. таърихи либоси миллии тоҷикон хеле қадима буда аз замонҳои бостон сарчашма мегирад. бо ташаббуси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин навбат дар боғи нишони давлатӣ намоиши бошукӯҳи сару либоси миллӣ таҳти унвони тоҷикона мепӯшем доир шуд. бо ташаббуси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар боғи нишон намоиши бошукӯҳи сару либоси миллӣ таҳти унвони тоҷикона мепӯшем бо иштироки васеъи занону бонувон, ҷавонон ва дӯстдорони фарҳанги миллӣ баргузор гардид. ин ҳамоиш бо ҳадафи тарғибу муаррифии либоси миллӣ, эҳёи анъанаҳои неки ниёгон ва таҳкими ҳуввияти миллӣ доир карда шуда таваҷҷӯҳи зиёди ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. занону бонувони тоҷик бо сару либосҳои миллӣ намунаҳои гуногуни либоси миллиро бо ифтихор ба намоиш гузоштанд. либосҳои пешниҳодшуда бо нақшу нигори зебо, гулдӯзиҳои нозук, рангҳои дилфиреб ва тарҳҳои хоси миллӣ оро ёфта зебоии хоси занони тоҷикро боз ҳам бештар намоён месохтанд. ин гуна либосҳо ба занону бонувон ҳусни дигар замм намуда онҳоро боз ҳам ҷаззоб, нафис ва дилрабо мегардонанд. либоси миллӣ яке аз муҳимтарин унсурҳои фарҳанг ва ҳуввияти ҳар як миллат ба ҳисоб меравад. таърихи либоси миллии тоҷикон хеле қадима буда аз замонҳои бостон сарчашма мегирад. он дар тӯли асрҳо таҳти таъсири шароити зиндагӣ, иқлим, урфу одат ва ҷаҳонбинии мардум ташаккул ёфтааст. ҳар як нави либоси миллӣ, чӣ курта, чӣ чакан, чӣ рӯймол ва дигар ҷузъҳо дорои маъно ва рамзи хоси худ буда аз фарҳанги ғанӣ ва завқи баланди зебоипарастии халқи тоҷик шаҳодат медиҳад. махсусан либоси занонаи тоҷикӣ бо гулдӯзиҳои дастӣ ва нақшҳои рамзӣ фарқ мекунад. нақшҳои чакан на танҳо ороишӣ, балки дорои маъноҳои амиқи фарҳангӣ буда рамзи офтоб, зиндагӣ, меҳр ва зебоӣ маҳсуб меёбанд. ин ҳама нишон медиҳад, ки либоси миллӣ танҳо як воситаи пӯшиш нест, балки як оинаи таърих ва фарҳанги миллат мебошад.
иштирокчиён чунин намоишро иқдоми муҳим дар роҳи ҳифзи арзишҳои миллӣ арзёбӣ намуда таъкид карданд ки либоси миллӣ бояд бештар миёни насли ҷавон тарғиб гардад, зеро он як қисми ҷудонашавандаи ҳуввияти миллӣ буда барои муаррифии миллат дар арсаи байналмилалӣ аҳамияти калон дорад. дар шаҳри Маккаи ҷумҳурии мардуми Чин намоишгоҳи байналмилалӣ оид ба соҳаи сайёҳӣ баргузор шуд ки дар он ҳайати ҷумҳурии Тоҷикистон гӯшаи намоиши миллии кишвар ва имкониятҳои сайёҳиро муаррифӣ намуданд. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. ҳайати сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон иборат аз намояндагони Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳӣ дар намоишгоҳи байналмилалии сайёҳии Macao International Travel Expo иштирок намуд. ин чорабинии бонуфуз ки ҳамасола бо иштироки кишварҳои мухталифи ҷаҳон дар ҷумҳурии халқии Чин баргузор мегардад, платформаи муассир барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ, ҷалби сармоягузорон ва мубодилаи таҷриба дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. дар доираи намоишгоҳ ва дар асоси ҳамкорӣ бо шарикони чинӣ гӯшаи намоишии миллии Тоҷикистон ташкил карда шуда дар он имкониятҳои сайёҳии кишвар ба таври васеъ муаррифӣ гардид. иштирокдорони чорабинӣ ба имкониятҳои сайёҳии экологӣ, кӯҳнавардӣ, табобатию солимгардонӣ, меҳмондории тоҷикона ва ғайра мароғ зоҳир карда барои боздид ва истироҳат дар шароити мусоиду мувофиқи Тоҷикистон ҳавасманд гардиданд. ҳамзамон дар доираи чорабиниҳои канории намоишгоҳи мазкур рӯнамои имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон баргузор карда шуд. намояндагони бахши сайёҳии мамлакат бо иштирокдорони чорабинӣ аз дигар кишварҳо ҷиҳати ҳамкорӣ дар ин самт суҳбатҳо гузаронида нақшаву барномаҳои ҳадафнокро тартиб доданд. иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии Macao International Travel Expo барои баланд бардоштани шинохти байналмилалии Тоҷикистон ҳамчун макони ҷолиби сайёҳӣ ва дарёфти шарикони нави рушд нақши муассир мегузорад. рушди занбури асалпарварӣ яке аз бахшҳои сердаромад ва камхарҷи соҳаи кишоварзӣ маҳсуб ёфта. парвариши он дар шароити иқлими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон мувофиқ аст. Вафобек Султонбеков, сокини деҳаи Вомари ноҳияи Рӯшон, дар парвариш ва истеҳсоли асали аз ҷиҳати экологии тоза таҷрибаи ғанӣ дошта, ҳамасола бо гирифтани ҳосили дилхоҳ дар таъмини сокинон саҳми назаррас мегузорад. гузориши Моҳираи Тоир дар ин хусус. бо дар назардошти шароити иқлими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо мавҷуд будани миқдори зиёди дарахтон, бутазорҳо, растаниҳои гардиҳанда ва шаъдҷудокунанда имконияти рушди соҳаи занбури асалпарварӣ дар вилоят мавҷуд мебошад. аз рӯи иттилои раёсати кишоварзии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба ҳолати озира дар ҳамаи сохторҳои хоҷагидории вилоят беш аз 9600 оилаи занбури асал мавҷуд ҳастанд. ноҳияи Рӯшон аз ҷиҳати ҷойгузинии ҷуғрофии худ барои рушди соҳаи буғдорӣ ва занбури асалпарварӣ шароити мусоид дорад. бо истифода аз чунин имконот дар маркази ноҳияи Рӯшон зиёда аз 10 нафар ба парвариши занбури асал машғул ҳастанд. сокини деҳаи Вомари ноҳияи Рӯшон Шириншоҳ Шоҳмансуров аз зумраи чунин шахсонест ки чанд сол боз ба парвариши занбури асал машғул мебошад. ин хоҷагидор феълан зиёда аз 55 қутии занбури асалро парвариш намуда нияти зиёд намудани қутиҳои занбурро дорад. ин асали кӯӣ аз ҳама асали тоза ҳамин асали кӯӣ асали сурхи сиҳатто будааст. чунки дар таркибаш барои чин сиҳ аст, барои ин ки дар таркибаш оҳан бисёр аст, дар таркибаш магни бисёр аст ва дигар унсурҳои химиявии ҷадвали Менделеев дар таркибаш ниҳоят бисёр аст. чунки ин асала чин бурданд, онҷо мамихел аз лаборатория гузаронданд, ин асала одамот ба Покистон бурданд, онҷо гузаронданд. аз ҳама асалое ки фоиданок аст барои камхунӣ ва барои дигар касалҳо нисбат ба дигар намудҳои асалҳо ҳамин асали сурхи сиёҳ ниҳоят фоиданок аст. ин асалпарвар мегӯяд соҳаи занбур асалпарварӣ воқеан камхарҷу манфиатнок мебошад ки ҳамасола аз 10 тонна зиёдтар асалро истеҳсол мекунад ва ба содирот мебарорад. талабот ба асали сиёҳ хеле зиёд буда онро асосан берун аз кишвар низ ба содирот мебароранд. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, ноҳияи Рӯшон, ахбор. дар қитъаҳои замини филиали институти зироаткорӣ дар вилояти Хатлон бо иштироки олимон, кормандони масъули Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар мавзӯи технологияи парвариши пахтаи зери плёнка ҳамчун омили рӯёнидани ҳосили баланд дар шароити тағйирёбии иқлим
همایش علمی عملی منطقوی برگزار شد. گزارش همکارانمان در این خصوص. در پیام امساله پرزیدنت مملکت محترم امومالی رحمان با مجلس عالی جمهوری تاجیکستان تاکید نمودند که رشد پختکاری همچون ساحه مهم کشاورزی مملکت باید در اساس دستاوردهای علمی، تکنولوژی‌های پیشرفته و تجربه معاصر استحصالی عملی کرده شود. با این مقصد در فیلیال انستیتوت زراعتکاری در ولایت ختلان با اشتراک نمایندگان مسئول اکادمی علم‌های کشاورزی تاجیکستان، متخصصان ورزیده فیلیال مذکور، سرریاست کشاورزی، شعبه و بخش‌های ریاست کشاورزی شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان، عالمان، راهبران خواجگی‌های تخم پروری، متخصصان ساحه کشاورزی و خواجگی‌های دهقانی و فرمری ولایت ختلان در موضوع تکنولوژی پرورش پخته زیر پلیونکا همچون عامل رویانیدن حاصل بلند در شرایط تغییریابی اقلیم سمینار علمی عملی منطقوی برگزار گردید. مقصد اساسی برگزاری سمینار پیشنهاد راه و اصول‌های معاصر پرورش و نگاهبین پخته زیر پلیونکا، نمایش دستاوردها و شناسایی متخصصان و راهبران خواجگی‌های دهقانی و فرمری با قطعه‌های نمایشی نوهای نوی وطنی و حاصل پخته بود که استفاده این اصول ثمرانوکی زمین و حاصلنوکی بلند را تأمین می‌نماید. تحلیل‌ها نشان داد که سال 2025 خواجگی دهقانی که کشتی پخته را به اصول زیر پلانکا گذرانده بودند حاصلی زیاد گرفتند. از این خواجگی دهقانی از 55 تا 60 سنتیمتر حاصل به دست آوردند که این یک برابر از کشتی مقرره زیاد می باشد. قید گردید که درست به راه ماندن کشتی پنبه‌دانه زیر پلیونکا عامل مهم پیشرفته ساحه کشاورزی بوده برای بر وقت کش نمودن، بلند برداشتن حاصلنوکی و تا سردی‌ها جمع‌آوری نمودن حاصل مساعدت می‌کند. ببینید که وقتی که پرورش پخته مخصوصا در ولایت ختلان به راه مانده می شود، پیش از همه این باعث تشکیل جایهای کاری برای اهالی به حساب می رود و با این وسیله ما می توانیم که شماره بیشتر شهروندان را با جای کار تامین کرده باشیم. سال از سال در ولایت ختلان کشتی زیر پلیونکای پنبه‌دانه زیاد شده ایستاده است، زیرا دهقانان افضلیت و برتری این اصول را به خوبی درک کردند و همکاری را در این سمت با عالمان ساحه کشاورزی تقویت می بخشند. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، شهر باختر، اخبار. дар шароити кунунӣ техника ва технологияе зарур аст ки дар як маврид чанд амалро иҷро кунад. ихтирои мошинолот барои коркарди қатори картошка аз ҷониби олимони маркази илмии технологияҳои инноватсионӣ ва механикунонии кишоварзии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон имкон медиҳад ки ҳангоми иҷрои амалиёти технологӣ дар як гузашт 3 амалро иҷро намояд. гузориш дар ин хусус. мошинолоти муштараки хокранда ихтироати олимону мутахассисони маркази илмии технологияҳои инноватсионӣ ва механикунонии кишоварзии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон мебошад. намунаи таҷрибавии ин мошинолот дар якҷоягӣ бо ҷамъияти саҳмии пӯшидаи агротехсервис сохта шуда, сохти конструктивии он бо назардошти талаботи агротехникӣ таҳрезӣ гардидааст. зимни як машварати саҳроӣ дар мавзӯи коркарди байни қаторҳои зироатҳои каланшаванда тавассути мошинолотҳои муосири кишоварзӣ ба хоҷагидорон намунаи кори он нишон дода шуд. таъиноти ин мошинолот коркарди байни қаторҳо ва воридсозии нурии минералӣ ба зироатҳои каланшаванда хусусан картошка пешбинӣ гардидааст. ин мошинолот ду қатори зироати каланшавандаро бо фарогирии 70 сантиметр коркард менамояд. мошинолоти муштараки хокранда ҳангоми иҷрои амалиёти технологӣ дар як гузашт 3 амалро иҷро менамояд. мошинолоти мазкур барои коркарди байни қаторҳои зироати картошка ва бо воридсозии нуриҳои минералӣ таъин гардидааст. раванди кори мошинолоти мазкур муштарак буда дар як амалиёти технологӣ ҳам коркарди байни қаторҳоро бо тавассути олатҳои кори ротатсионӣ амалӣ намуда, инчунин тавассути омӯчаки васеънавор ба бехи неволҳо нурҳои муллиро ворид намуда, дар ҳамзамон дар ин ҷо ҷӯякҳои омониро тартиб медиҳад. дар қисми назариявӣ олимон ва кормандони илмӣ тавассути маърузаҳо оид ба коркарди байни қаторҳои картошка, ғизодиҳӣ, мубориза бар зидди касалиҳо ва ҳашаротҳои зараррасон, истеҳсоли мошинолотҳои кишоварзии ватанӣ, истифодабарии технологияҳои муосир ва баландбардоштани самаранокии истеҳсолот маърузаҳо намуданд. аз баромади иштирокчиёни рӯзи саҳро
маълум гардид ки солҳои охир олимони маркази илмии технологияҳои инноватсионӣ ва механикунонии кишоварзии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон тадқиқотҳоро дар самтҳои афзалиятноки илми механикунонии кишоварзӣ иҷро намуда барои ихтироъ ва истеҳсоли мошинолотҳои миёнаҳаҷм такмил додани технологияҳои парвариши зироатҳои кишоварзӣ баландбардоштани самаранокии истеҳсолот дар хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъовӣ ба дастовардҳои муайян ноил гардидаанд. дар ноҳияи Ёвон вохӯрии муҳими маърифатӣ дар самти тақвияти идеологияи миллӣ баргузор шуд ки дар он масъалаҳои баландбардоштани ҳисси худшиносии миллӣ, эҳтиром ба арзишҳои давлатӣ ва муқовимат ба хатарҳои муосир мавриди баррасӣ қарор гирифт. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус омода шудааст. вохӯрии муҳим дар ростаи таҳкими идеологияи миллӣ ва маърифати ҳуқуқӣ. дар толори маҷлисгоҳи шӯъбаи маърифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон вохӯрии муҳими маърифатӣ бо иштироки намояндагони прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин тадбири муҳим доираи васеъи намояндагони сохторҳои давлатӣ ва ҷомеаи шаҳрвандӣ аз ҷумла намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, раисони ҷамъиятҳои шаҳракудиҳот, кормандони соҳаҳои маориф, тандурустӣ, кор бо ҷавонон ва занон, мақомоти кор бо ноболиғон, дин ва танзими ҷашну маросим, инчунин роҳбарони муассисаҳои таълимӣ, хонандагону донишҷӯён ва имомхатибон иштирок намуданд. зимни баромадҳо таъкид гардид ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ заминаи устувори ташаккули давлати ҳуқуқбунёд ва демократиро фароҳам оварда нақши калидӣ дар таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандон мебозад. ҳамзамон муҳтавои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун ҳуҷҷати муҳими раҳнамо дар муайян намудани самтҳои афзалиятноки сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар арзёбӣ гардид. зикр гардид ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ва таҳдидҳои муосир баландбардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, таҳкими масъулияти оила дар тарбияи насли наврас, инчунин пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгароӣ ва иштирок дар низоъҳои мусаллаҳонаи хориҷӣ аз вазифаҳои аввалин дараҷаи сохторҳои марбута ба ҳисоб мераванд. дар ҷараёни чорабинӣ баромадҳои намояндагони мақомоти маҳаллӣ, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, инчунин имомхатибон ироа гардида аҳамияти чунин вохӯриҳо дар ташаккули ҷаҳонбинии солим, баландбардоштани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ ва таҳкими идеологияи миллӣ муҳим арзёбӣ карда шуд. дар фарҷоми вохӯрӣ таъкид гардид ки ҳамоҳангсозии фаъолияти сохторҳои давлатӣ бо ҷомеаи шаҳрвандӣ, таҳкими ҳамкориҳои байниидоравӣ ва баландбурдани сатҳи масъулиятшиносии шаҳрвандон омили калидии таъмини суботи сиёсӣ, амнияти миллӣ ва рушди устувори ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. машқҳои муштараки амалиёти стратегии ҳамкории 2026 ки он дар асоси дастуру супоришҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 6 то 10 апрели соли ҷорӣ ҷараён дошт ба анҷом расид. дар машқҳои муштараки амалиётӣ сохторҳои қудратии гарнизони хатлон фаъолона иштирок намуданд. гузориши ҳамкасбонамон аз раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи вазорати мудофиа. аз 6 то 10 апрели соли ҷорӣ дар машқгоҳи ҳарбмайдони гарнизони хатлон бо қушунҳо ва ҷузу томи сохторҳои қудратӣ дар вилояти хатлон машқҳои муштараки амалиёти стратегии ҳамкорӣ 2026 ҷараён дошт. даври ниҳоии машқҳои муштараки ҳарбӣ бо тамринҳои батальёнӣ тактикӣ ва тирпаронии ҷангӣ роҳандозӣ карда шуд. машқҳои мазкур дар асоси мавзӯъ ва матлаби бурдани амалиётҳои махсус оид ба нобудсозии гурӯҳҳои ғайриқонунии силоҳбадаст ҳангоми убури хатти сарҳади давлатӣ бо истифодаи васеъи дастгоҳҳои парвозкунандаи бесарнишин, воситаҳои муҳорибаҳои радиоэлектронӣ ва мудофиаи зидди ҳавоӣ дар шароити кӯстор ва бо истифода аз тамоми техникаву таҷҳизоти муосири ҳарбӣ бо ҷалби қушунҳои гарнизони хатлон дар сатҳи баланд ташкилу бароҳ монда шуд. дар идомаи размоишҳои муштарак фармондеҳи гурӯҳҳои қушунҳои муттаҳида барои гузаронидани разведкаи ҳавоӣ ва истифодаи воҳидҳои авиатсионӣ амр дод. дастгоҳҳои парвозкунандаи бесарнишини қувваҳои ҳарби ҳавоӣ ва мудофиаи зидди ҳавоии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон разведкаи ҳавоиро анҷом дода, дар натиҷа ҷои ҷойгиршавии душманони эҳтимолӣ ва мавқеъҳои оташфишонии асосии онҳо муайян карда шуд.
بعد از عملیات با موفقیت زمینی با استفاده از نو مینومیات‌ها و دیگر تکنیک‌های جنگی برای نابود کردن واسطه‌های کشافی هوایی از دستگاه‌های زینتی به طور وسیع استفاده برده شد. باید تاکید کرد که این دستگاه برای محافظت نیروهای زمینی از هواپیماها و چرخبال‌های پس‌پرواز پیش بینی شده است. در مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی با جلب قشون‌های گارنیزون ختلان، واحدهای تعینات مخصوصی ساختارهای قدرتی کشور در این گارنیزون با آمادگی همه‌جانبه و مهارت بلند کسبی اشتراک نموده وظیفه‌های در نزدشان گذاشته شده را با موفقیت اجرا کردند. در مشق‌های مذکور جزو تام‌های زودعمل در موتورسیکل‌ها که از جانب مؤسسه دولتی مددگار مدافعی وزارت مدافع مملکت شرکت داشتند در اساس موضوع و مطلب تمرین‌های مشترک وظیفه‌های خود را با استفاده از این نوع تکنیکای سبک ورزشی و حربی در سمت دسترس نمودن لوازمات جنگی و برآوردن زخمداران از میدان جنگی توانستند به مشکلی و با مسئولیت بلند اجرا نمایند. دنبالگیری و نابودسازی دشمن عقیم نشینی کرده و واسطه‌های هوایی آنها را باشد جزو تام چاره‌بینی‌های مخصوصی قشون‌های خشکگرد وزارت مدافع مملکت در گارنیزون ختلان اجرا نمودند. در ادامه مشق‌ها برای خاموش نمودن سوختار، تحلیه زخم برداشتگان از محل اهالی نشین، برآمد جزو تام‌های کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی و دسته آتش خاموش‌کنی وزارت کارهای داخلی در این گارنیزون به طور شایسته و نظررس نمایش داده شد. تجربه مشق‌های حربی و عملیات‌های مسلحانه در برخی از کشورهای علاهیده جهان نشان می‌دهد که با زیاد گردیدن حمله‌های پی در پی دشمن و نزدیک شدن آنها به نیروهای پیشگرد با مقصد پررنیست و نابود نمودن گروه‌های غیرقانونی سلاح به دست و قوا و واسطه‌های جنگی آن قواهای اساسی به جنگ درآورده می‌شوند. در آزمایش‌های مشترک نوبتی که وابسته به مطلب مرحله‌های گوناگون را در بر می‌گرفت، قشون‌های متحده وزارت مدافع در هیئت قسم‌های حربی، قشون‌های خشکگرد قواهای مسلح مملکت در این گارنیزون در یک جایگی عمل نموده، عملیات وسیع دامنه‌دار و از همه لحاظ گسترده شده نظامی را دایر نمودند. دسانت تاکتیکی هوایی از جزء تام مخصوص تشکیل شده می باشد که با مقصد زدن ضربه به عقبگاه دشمن یا از پهلو اشغال و نگاه داشتن ابیکت‌های مهم در عمق جایگیرشوی آن فرستاده می شود. آن عنصر ترتیب جنگی هنگام عملیات در کوه‌ها، بیابان‌ها، منطقه‌های جنگل و باطلاق‌زار و بعضاً در شرایط مقرره استفاده برده می شود. این عملی مهم و تقدیرساز را در آزمایش‌های مذکور هیئت شخصی یک واحد تعینات مخصوصی گواردیای ملی جمهوری تاجیکستان اجرا نمودند. در جمع آمدی تنتنوی که به مناسبت انجام با موفقانه مشق‌های نوبتی دایر گردید، وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان در نزد هیئت شخصی اشتراکچیان مشق‌ها برآمد نموده تاکید کرد که مستحکم نمودن اقتدار مدافعوی کشور و بلند برداشتن سطح آماده باشی جنگی قواهای مسلح تحت توجه دائمی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار داشته از روزهای اول تأسیس یابی ارتش ملی خدمتچیان حربی غمخواری و دستگیری سرور دولت را پیوسته احساس می‌نمایند. ضمناً برای اشتراک فعالانه در این آزمایش‌های مشترک حربی یک قطار اشتراکچیان آن از ساختارهای قدرتی مملکت با سپاسنامه، مدال‌های جشنی و تحفه‌های خاطروی از جانب وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت ختلان سرفراز گردانیده شدند. آزمایش‌های مشترک عملیاتی استراتژی همکاری 2026 با قشون‌های گارنیزون ختلان با گذشت نظامی و افتخار و شکرگزاری هر یک اشتراکچی مشق از پیشوای صلح‌پروری تاجیکان و وطن آباد و آسوده‌مان تاجیکستان عزیز به پایان رسید. خدمت در صف قواهای مسلح تاجیکستان و حفظ مرز و بوم کشور وظیفه مقدس هر جوان مرد می باشد. جوانانی که خدمت حربی را ادا کرده امروز در ساحه‌های مختلف کار و فعالیت دارند مقام و اعتبار بلند را در جامعه صاحب هستند. علی جان غایب نظرزاده به این مثال شده می تواند که بعد ادای خدمت حربی فعالیت خویش را به ساحه علم بخشیده در تربیت نسل جوان بلند برداشتن حس وطندوستی و راهنمایی به اجرای رسالت شهروندی کوشش می نماید. گزارش محمود احمدزاده و الیاس باباجان. علیجان غایب نظرزاده که عین زمان همچون آموزگار در مؤسسه دولتی دانشکده بین المللی خوجند دانشگاه بین المللی سیاحی صاحبکاری تاجیکستان فعالیت دارد.
дар соатҳои тарбиявӣ суҳбатҳо чорабиниҳо бештар шогирдонро ба дӯст доштани ватан, ҳифзи сарҳади давлатӣ, садоқат ба обу хоки меҳан ҳидоят мекунад. соли 2014 ба донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон ба ихтисоси молия ва қарз дохил шуда онро соли 2018 хатм кардам. Соли 2020 зинаи магистратураро бо ихтисоси молия ва қарз хатм намуда ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои адо намудани қарзи шаҳрвандӣ ба қӯшинҳои хушкигарди вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон қарзи фарзанди худамро дар назди ватан модар ба итмом расонида, пас аз он ба докторантураи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дохил шуда дар муассисаи давлатӣ донишкадии байналмилалии Хуҷанд кору фаъолият мебарам. қобилияти хуби ташкилотчигӣ, донишу малакаи корбарӣ Алиҷон Ғоибназарзодаро ба назар гирифта, маъмурияти муассисаи давлатӣ ӯро ба вазифаи декани факултаи ҳуқуқ ва фаъолияти гумрукӣ лоиқ донистанд. имрӯз аз рӯи ин вазифа дар баробари омӯзиш, баҳри таълиму тарбияи дигар ҷавонон, донишҷӯён, дарси худшиносӣ, мардонагӣ, ҷасорату диловарӣ, хизмат дар ҳифзи ватан ташвиқ менамояд. самараи кори омӯзгорон, тарғибу ташвиқи масъулини муассиса, иштирок дар рӯзҳои дарҳои кушод дар қисмҳои ҳарбӣ аст, ки соли 2025 83 нафар хатмкунандагони донишкада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат пайвастанд. қарзи фарзандӣ танҳо бо тамом кардани хизмати ҳарбӣ не фикри ман, барои он ки мо ҳамаи мо фарзандони Тоҷикистон ҳастем. мо бояд пас аз хатми хизмат, яъне пас аз хатми хизмат биёему дар истеҳсолот, дар соҳаҳои гуногун ҳамчун мутахассис кору фаъолият барему, шогирдон, наврасои минбаъдаро низ тарбия намоему ва ҳисси худро гузорем ки Тоҷикистони азизи мо бояд рушд кунад. таври Алиҷон Ғоибназарзода иброз дошт, бо хизмат намудан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дорои ҳамаи шароиту имконияти моддӣ техникӣ мебошад, дӯстию бародарӣ бо дигар ҳамхизматон, ки аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат зиёд буданд, қавӣ шуд. мавсуф иброз дошт, ки бо иҷрои қарзи фарзандӣ, мактаби ҳаёт ва мардонагӣ нигоҳаш ба кору зиндагӣ, муносибат ба ҷомеа бештар гардид. ҳамаи инро натиҷаи таҳсил, идомаи кори илмӣ дар муассисаҳои олӣ ва тарбияи мактаби мардонагӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат медонад. қувваҳои мусаллаҳи тавоно ва пуриқтидор аз нишонаҳои комили соҳибистиқлолии мамлакат, умеду такягоҳи халқ дар ҳимояи марзу буми ватан мебошад. хушбахтона имрӯз Тоҷикистони соҳибистиқлол дорои чунин нерӯи тавоно, имкониятҳои хуби моддӣ техникӣ ва сарбозону афсарони ҷасуру ватандӯст мебошад, ки сулҳу субот, осоиштагӣ ва зиндагии шоистаи мардуми тоҷикро таъмин месозанд. аз 6 то 10 апрели соли равон дар саросари кишвар аксияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин чорабинӣ дар тамоми муассисаҳои тиббии кишвар рӯзҳои дарҳои кушод ва маъракаҳои ташхису муоина ва машварати ройгони тиббии шаҳрвандон ба роҳ монда шуда як қатор семинару машваратҳо бо иштироки мутахассисони ватанӣ ва хориҷӣ гузаронида шуданд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. дар доираи нақшаи чорабиниҳои аксияи ҷумҳуриявӣ ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва рӯзи умумиҷаҳонии саломатӣ, ки аз 6 то 10 апрели соли равон дар саросари кишвар баргузор гашт, як қатор семинару машваратҳо ва чорабиниҳои солимгардонӣ ташкилу баргузор карда шуданд. дар баробари хизматрасониҳои ройгони тиббӣ ба аҳолӣ аз ҷумла ташхису муоина машваратҳо ҳамзамон ба шаҳрвандон як қатор ҷарроҳиҳо дар майнаи сар, дилу рагҳо ва чашм низ ба таври ройгон гузаронида шуд. ҳамчунин тибқи нақшаи тасдиқшуда дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба чорабинии болозикр дар мавзӯи ҳуқуқи кӯдак ва саломатӣ семинари омӯзишӣ доир гашт. дар ҳафти семинари омӯзишӣ гуфта шуд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи ҳифзи саломатии модару кӯдак яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ эътироф гардида дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. ҳамзамон дар доираи нақшаи чорабинии ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ вобаста ба баррасии масъалаҳои хизматрасонии тиббӣ ба модарону кӯдакон ва ҳуқуқҳои онҳо ба хизматрасониҳои тиббӣ дар муассисаи давлатии пажӯҳишгоҳи акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Тоҷикистон семинари омӯзишӣ доир гашт. дар пажӯҳишгоҳ бо эълон гаштани рӯзи дарҳои кушод ба занони муроҷиаткунанда машварат, ташхиси ултрасадо, ташхиси колпоскопӣ ва дигар хизматрасониҳо ба таври ройгон
гузаронида шуданд. Инчунин бо мақсади баланд бардоштани дониш ва малакаи касбии табибон ҷиҳати пешгирии ҳодисаҳои фавти модарон дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва рӯзи умумиҷаҳонии саломатӣ семинари омӯзишӣ дар мавзӯъҳои хунравӣ, гипотоникӣ, коагулопатия ва синдром дар соҳаи акушерӣ ва бартарияти шири модар барои солимии модар ва кӯдак аз тарафи профессорон аз шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Россия бо иштироки табибони соҳаи акушерӣ аз шаҳрҳои Душанбе, Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат ва ноҳияи Рӯдакӣ баргузор гардид, ки ҳамзамон мутахассисон аз вилоятҳои Суғд ва Хатлон ба таври онлайнӣ дар семинари омӯзишӣ иштирок намуданд. Метавон гуфт, ки баргузории чунин семинарҳо баҳри баланд бардоштани савияи дониш ва малакаи касбии мутахассисони соҳа мусоидат хоҳанд кард. ҳамзамон бахшида ба аксияи болозикр дар муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абу Али ибн Сино дар мавзӯи ҳуқуқи кӯдак, саломатии кӯдакон ва рушди мактаби модарони оянда семинар баргузор гардид. дар ҷараёни семинар маърузаҳои пурмуҳтаво оид ба ҳуқуқи кӯдак, ҳифзи саломатии модару кӯдак, рушди мактаби модарони оянда, инчунин масъалаҳои ташхис ва табобати бемориҳои кӯдакона пешниҳод гардиданд. ҳамзамон дар муассисаи давлатии таълимии донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саймумин Раҳимов дар доираи нақшаи чорабинии аксияи ҷумҳуриявии ҳифзи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ мусобиқаи варзишии дави оммавӣ, флешмоби ҷавонон, машқҳои варзишӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим бо иштироки мураббиёну варзишгарон, устодону донишҷӯён, кормандони соҳаи тандурустӣ ва дӯстдорони варзиш дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор карда шуд. мавриди зикр аст, ки пас аз ҷамъбасти чорабинӣ маросими ҷамъбастии аксияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони ҳафтаи саломатӣ ва ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон ва рӯзи умумиҷаҳонии саломатӣ доир гашт. зимни чорабинии ҷамъбастӣ ба нафароне, ки дар баргузории ин маъракаи умумиҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат варзиданд, аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон сипоснома тақдим карда шуд. дар ноҳияи Ёвон даври дуюми озмуни квотаи президентӣ баргузор шуд, ки дар он 153 нафар хатмкунандаи муассисаҳои таълимии ноҳия ба даври вилоятии озмун роҳ хат гирифтанд. гузориш дар ин хусус. дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озмуни квотаи президентӣ баргузор гардид, ки дар он аз байни хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ноҳия 352 нафар иштирок намуданд. қабл аз оғози озмун шартҳои он ба довталабон аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон, раёсати маорифи вилояти Хатлон ва шуъбаи маорифи ноҳия фаҳмонида шуд. иброз гардид, ки озмуни квотаи президентӣ яке аз иқдомҳои муҳими давлатӣ дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, ки ҳадафи он дастгирии ҷавонони боистеъдоди шаҳру ноҳияҳои дурдаст ва фароҳам овардани имконият ба онҳо ҷиҳати таҳсил дар муассисаҳои олии кишвар мебошад. ин иқдом бо ибтикори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардида, барои баланд бардоштани сатҳи маърифат ва рушди захираҳои инсонӣ нақши калидӣ мебозад. озмуни квотаи президентӣ асосан барои хонандагони лаёқатманд, махсусан аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст пешбинӣ шудааст. тавассути ин барнома ҷавонон метавонанд бе пардохти маблағи таҳсил ба донишгоҳҳои бонуфуз дохил шуда соҳиби касбу ихтисос гарданд. ин раванд на танҳо ба рушди шахсии онҳо мусоидат мекунад, балки барои пешрафти ҷомеа низ аҳамияти калон дорад. иштирок дар озмун аз довталабон дониши амиқ, малакаи хуб ва омодагии ҷиддиро талаб мекунад. одатан озмун аз санҷиши дониш, суҳбат ва арзёбии қобилиятҳои зеҳнӣ иборат аст. ин имкон медиҳад, ки беҳтаринҳо интихоб гарданд ва имкони таҳсил дар асоси квота ба онҳо дода шавад. пас аз натиҷагирӣ аз раванди даври дуюми озмуни мазкур дар ноҳияи Ёвон, аз байни 352 нафар иштирокчиёни марҳилаи ноҳиявӣ 153 нафар ба даври вилоятии озмун роҳ хат гирифтанд. донишҷӯёне, ки аз ин имконият истифода мебаранд, бояд бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, масъулиятшиносӣ ва садоқат ба ватан фаъолият намуда, дар оянда ҳамчун мутахассисони баландихтисос ба рушди соҳаҳои гуногуни кишвар саҳм гузоранд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳатӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ташкилоту идораҳо аксияи тозагӣ доир карда мешавад. имрӯз ин аксия дар чанде аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ташкилоту идораҳо гузаронида шуд, ки аз ҷараёни он ҳамкорони мо гузориш омода намуданд.
вобаста ба эълон намудани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо омода карда шудааст. дар асоси ин чорабиниҳо бо ташаббуси ҳайати фармондеҳӣ хизматчиёни ҳарбии ҷузъу томҳои гвардияи миллӣ ки дар гарнизони душанбе ҷойгир шудаанд барои тозаву озода намудани каналу ҷӯйҳо аз партовҳои гуногуни маишӣ роҳҳои пиёдагарду канори шоҳроҳи нав дастаҷамъона сафарбар гардиданд. дар баробари оне ки ҳар рӯзи шанбе дар қисмҳои ҳарбӣ рӯзҳои паркию хоҷагидорӣ ташкило гузаронида мешавад ва сарбозон дар қисмҳои ҳарбӣ ва атрофи он ба тозагию тартиботи қисми ҳарбӣ машғул мешаванд. имрӯз гвардияи миллӣ тасмим гирифт ки дар яке аз гӯшаҳои шаҳри душанбе корҳои ободониро бароҳ монад ва барои тоза кардани ҷӯйборҳову канори роҳҳо саҳми худро гузорад. қадқади роҳи калон ки чанде пеш бо ташаббуси шаҳрдори душанбе ба истифода дода шудааст, зиёда аз 300 нафар афсарону сарбозон бо гурӯҳи бонувони тозакори муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳо дар ноҳияи синои шаҳри душанбе пайваста дар ободу зебо намудани ин гӯшаи диёр саҳм гузоштанд. хизматчиёни ҳарбӣ масофаи 3 километр канори роҳро ки аз гардиши маҳаллаи озодии занон то гардиши бозори балх дар ноҳияи сино тӯл кашидааст, аз алафҳои бегона, хасу хошок ва дигар партовҳо тоза карданд. қобили зикр аст ки имрӯза ташаббуси роҳбарияти гвардияи миллӣ ба иқдоми шаҳрии ҷавонон саҳми ман дар шаҳри ман рост омад. чуноне ки маълум шуд, мақсад аз баргузор намудани ҳамоиши мазкур тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри душанбе, пайравии ҷавонони пойтахт аз ташаббусҳои созанда ва бунёдкоронаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва дар сатҳи баланд баргузор намудани рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри душанбе мебошад ки ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел таҷлил карда мешавад. иштироки фаъолонаи ҷавонон, хизматчиёни ҳарбии гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар раванди корҳои ободониву созандагӣ нишони эҳтирому ифтихор аз пойтахти ватани маҳбуб мебошад ки бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон минбаъд ҳам идома меёбад. саҳми ман дар шаҳри ман тадбирҳои ободгардонӣ ва тозаву озода намудани соҳил чун тасмими оммавӣ роҳандозӣ гардида дар рафти он бо мақсади ҳифзи муҳити зист ва таҳкими беҳсозии табиат амалисозии нақшаи мушаххаси экологӣ дар шаҳри душанбе оғоз гардид. дар ин замина бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, намояндагони кумитаи ҳифзи муҳити зист ва ихтиёриёни зиёд дар марҳилаи аввал соҳили дарёи Кофарниҳон аз партов ва маводи пластикиву ашёҳои гуногуни зараррасон ба табиат тоза карда шуд. ҳадаф аз баргузории аксияи имрӯза баланд бардоштани сатҳи маърифати экологии аҳолӣ ва аз ҳар гуна партовҳо тоза намудани манбаъҳои об ва муҳити зист ба шумор меравад. чунин иқдом бо мақсади саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ва таҳкими покизагӣ, инчунин баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ роҳандозӣ гардид. сокини фахрии пойтахт чунин маром имрӯз байни аҳолӣ таҳким ёфта ҳар фарди ҷомеа дар раванди ободонию созандагиҳо дар шаҳри душанбе бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ саҳмгузорӣ менамоянд, аз ҷумла дар раванди аксияҳои тозагии оммавӣ. бо дарки ин маънӣ масъулону кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои ободониро вусъат бахшида саҳми худро дар ободӣ ва тозагии маҳал мегузоранд. дар саҳн ва гирду атрофи бино ниҳоли дарахтони гуногуни ороишиву ҳамеша сабз ва гулу бутаҳои рангоранг шинонида шудааст ки барои кормандон макони мувофиқи сайру гашт ва истироҳат мебошад. аз ин рӯ кормандони ин ниҳод корҳои ободониро аз назди корхона ҷое ки ҳамарӯза дар он фаъолият менамоянд оғоз намуданд. ин иқдом аз ин пас ҳар ҳафта бо иштироки кормандон рӯзҳои истироҳатӣ анҷом дода мешавад. ҳадаф
таъмини тозагии муҳити атроф, ҳифзи саломатӣ ва зебо гардонидани назди корхона мебошад. Атрофи биноро нахуст кормандон аз ҳар гуна алафҳои бегуна ва партовҳо тоза намуда, сипас дар қитъаҳои алоҳидаи замин гулҳои рангу ранг шинониданд. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар пойтахт тадбирҳои ободонӣ аз ҷумла тоза кардани назди бинову иншоот ва шинонидани гулу дарахтони ороишӣ идома дода шуда. Ҳадаф аз роҳандозии ин тадбир баланд бардоштани ҳисси зебоипарастии мардум ва ободу зебо гардонидани ин гӯшаи диёр мебошад. баҳри дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни муҳими таърихӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар тамоми гӯшаву канори вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон корҳои ободониву созандагӣ идомаи воқеӣ дорад. Аз даромадгоҳи шаҳри Хору ва ноҳияи Шуғнон душафати роҳи мошингузар бо шинонидани дарахтони ҳамешасабз ва сояафкан оро дода шуд. Дар ҳашар кормандони иdoраву муассисаҳои вилоятӣ, шаҳрӣ ва ноҳияи Шуғнон аҳлона ширкат варзида ба шинондани дарахтони ҳамешасабз ва сояафкан машғул шуданд. дар ҳудуди вилоят боғҳои нав бунёд гардида боғҳои кӯна барқарор карда шуданд. Инчунин ба зебогии шаҳр диққати ҷиддӣ дода гулҳои мавсимӣ ба иқлим мутобиқ ёфта дар ноҳияҳо ва шаҳрҳо шинонида шуданд. шинондани дарахтони ороишӣ дар душафати роҳи мошингузар аз қаламрави ноҳияи Шуғнон то маркази вилоят шаҳри Хорух, ки макони рафтуомади ҳазорон меҳмонони дохиливу хориҷӣ мебошад, муаррифкунандаи симои тамоми сокинони вилоят унвон мегардад. ба ин хотир тозаву озода нигоҳ доштани атрофи роҳи альтернативӣ ва вусъати сабзкорӣ дар гирди он аз вазифаҳои аввалин дараҷаи ҳар шаҳрванд маҳсуб меёбад. имрӯз бо кормандони фаъоли вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияи Шуғнон дар ду тарафи роҳи асосии ноҳия маъракаи ноҳолшинонӣ аз намуди дарахтони ороишӣ ва сояафкан шинонда шуданд. идомаи корҳои ободониву созандагӣ инчунин кабудизоркунӣ дар дигар минтақаҳои вилоят бо маром ҷараён дошта, ҳамаи талош баҳри таҷлили санаи муҳими таърихӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон равона мегардад. дар шаҳри ҳисор бо мақсади тозаву обод нигоҳ доштани муҳити зист ва дар сатҳи баланд истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аксияи тозагии соҳил баргузор гардид. чорабинии мазкур бо ташаббуси сохторҳои марбута роҳандозӣ шуда, дар он кормандони Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳр, намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва инчунин фаъолону сокинони маҳаллӣ фаъолона иштирок намуданд. иштирокчиён бо рӯҳияи баланд ба тозагии соҳили дарё, ҷамъоварии партовҳо ва ба тартиб даровардани муҳити атроф саҳми арзандаи худро дар ободонии шаҳр гузоштанд. зикр гардид, ки чунин иқдомҳо дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ шуда, ҳадафи асосии он баландбардоштани маърифати экологӣ ва ҷалби аҳолӣ, махсусан ҷавонон ба ҳифзи табиат мебошад. ҳамзамон таъкид шуд, ки аксияи тозагии соҳил минбаъд низ ба таври мунтазам ҳар ҳафта бе эълони иловагӣ баргузор карда мешавад. масъулин иброз доштанд, ки тозагӣ ва ободонии муҳити зист яке аз омилҳои муҳими таъмини саломатии ҷомеа буда, иштироки фаъолонаи шаҳрвандон дар чунин тадбирҳо нишонаи баланд будани ҳисси масъулиятшиносӣ ва ватандӯстии онҳо арзёбӣ мегардад. тадбири тозакорию ободонӣ дар шаҳри Ваҳдат, ки пайваста аз ҷониби кормандони касбу кори гуногун ва дар маҷмӯъ сокинон доиру баргузор карда мешавад, василаи беҳтарин бо мақсади тозаю озода намудани муҳити зист арзёбӣ мегардад. роҳандозии чунин тадбир аз рӯи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Ваҳдат бо ширкати фаъолонаи сокинони 11 ҷамоати деҳот ва маркази шаҳр баргузор карда мешавад. аксияи тозагии маҳал ва аксияи тозагии соҳил чунин чорабинии тозагардонию поксозӣ имконият фароҳам овард, ки сокинон бо роҳандозии чунин тадбири тозакорӣ ҳар ҳафта рӯзҳои истироҳат ба ҳашари дастаҷамъона баромада, саҳни идораи корхона, гулгашту хиёбон, шафати роҳҳои нақлиётӣ ва соҳили каналу дарёҳоро аз ҳар гуна партовҳо тоза намоянд, ки ин омил боиси боз ҳам тозаю назаррабо гардидани як гӯшаи диёрамон мегардад. баргузории чорабинии аксияи тозагии маҳал ва тозагии соҳил, ки аз ҷониби шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Ваҳдат пайваста гузаронида мешавад, бо ин васила маърифати экологии аҳли ҷомеа баланд гардида, муҳити зист доимо тозаю озода мегардад.
баргузории аксияи тозагии маҳал ва тозагии соҳил ки имрӯз аз ҷониби кормандону мутахассисони шуъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри ваҳдат бо саҳми кормандону идора ва аҳли ҷомеаи шаҳр баргузор карда шуд ва дар ин тадбири поксозӣ шумораи бештари сокинон ширкат варзида бо ин васила дар тозаи озода намудани муҳити зист саҳми арзанда гузоштанд. масъулони чорабинӣ иброз доштанд ки чунин тадбирҳои тозакорӣ дар шаҳри ваҳдат имконият медиҳад ки сокинон бо роҳандозии аксияи тозагии маҳал ва тозагии соҳил фаъолона иштирок карда дар тозаи озода нигоҳ доштани ҳифзи муҳити зист саҳми арзанда гузоранд. нашри муфассали барномаи ахбор дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед. соҳаи IT имрӯз яке аз роҳҳои зудтарин ва самараноктарин барои рушди иқтисод ва тавсеаи содирот ба ҳисоб меравад.